Ту рӯз ман гуфти Абдурозиқа ғам натен, мебахши ака, мо Абдурозиқа ғам додем. Мегум ки Абдурозиқа шумо ғам метиҳен ва Абдурозиқ шуморо ғам медодад. Зинда бошед. Бисёр модарои муроҷиат мекунанд, ки дар Қараболо хованд касал, кӯдакошон ака ба бигем нами памперс, нами каша ниёз доранд. Я одами хуб метавонад 99 каса соз кунад, не ки 99 каса каса соз кардан натонистеста. Ба ҷадвал чен кардем. Якум ай хоб мехези, отата занг мезани, ҳамаро бедор мекунӣ, то гов гӯспандтона мепурсӣ саломатиша. Ташкилоти хайриявӣ «Дасти меҳрубонӣ», хазина барои маъюбон ва бепаноҳон. Ҳамватанони азиз, биёед дар ин рӯзҳои вазнин дастгири ҳамдигар бошем ва иқдоми пешгирифтаи моро дастгирӣ мекунем. Касоне ки дар дохили Тоҷикистон ҳастанд, метавонанд ба рақамҳои Вавилон ва Мегафон дар банкоматҳо маблағи хайри худро гузаронанд. Шахсоне ки берун аз марзи Тоҷикистон ҳастанд, метавонанд ба рақамҳои корти Сбербонк маблағи хайрияи худро гузаронанд. Некӣ бимонад ҷовидон. Салом алейкум. Шумо дар барномаи пахши мустақим бо Мансур Нигматов. Дар меҳмони имрӯз ду одам ҳастанд, ки дар карантинанд. То ҳин рӯза рости гап як мошин надам, ошхирӣ бурд, аммо ошхириша чӣ коре кард, ки дигар дур мо кард хича. Салом алейкум, Баҳромҷон, Абдурозиқҷон. Ва алейкум салом, ака. Чӣ хеле не бачаҳо? Ман дар карантинам, ака, хайп кесем ба гуфти худмон. Зинда мешаво, ами гаштем, кор пор кара. Гуфтем як дуром шуморо фаҳму аҳволтона чӣ хеле, чӣ кор кате? Чи ака, рӯ занг мезанем, кун ами карантинда хонада маҳкам сар мехӯрем, мехезем, мехӯрем, рӯзаро маҳкам мекунем, хоб мекунем, мехезем, рӯзаро мекушоем, бо хоб мекунем, мехезем, рӯзаро маҳкам мекунем, хеле. Ака нашуд вай гап нақл накун, мада нашуди рӯзаро мехӯрем, съёмкаш ҳар рӯз дар сторис мебинем уже. Бечора вайро мебинӣ фақат дар ҳодиса авқотхӯриш намонед. Ту рӯз ман гуфти Абдурозиқа ғам натен, мебахши ака, мо Абдурозиқа ғам додем. Мегум ки Абдурозиқа шумо ғам метиҳен ва Абдурозиқ шуморо ғам медодад. Ана ку ман мегум ки барои чӣ ёра ғам метам? Аввал ё мара ғам метам, баъд ман ёра то шамол нашавад, барги дарахт намеҷумбад. Фаҳмидем, бародари азиз? Ана мара ғам метам, баъд вайна Абдурозиқ гап заку. Салом алейкум. Салом алейкум. Акай Мансур, чӣ хеле? Бада чӣ хеле гул? Акай Мансур чӣ хеле? Э, чӣ ба ту бачаҳоро ғам метиҳӣ? Иша балвой мекунӣ, иша балвой мекунӣ. Ҳа, ман хиёл мекунам, ки ту гарани инсони хубӣ, фаҳмидӣ? Не ки ба номи Аллоҳ ёз дар болои Юсуф сувор шид, ина боз наира нахел кисас. Эй. Таслим шид. Барои ки шавад. Барои ки шавад. Берӯзҷон, ҳами клип кардан идея ки буд? Клипи охирон бо клипи Салавот. И Салавота ака, рости гап, мо ҳами ай саршавии Рамазон ҳами фикр дар будем. Ҳами байда ҳами азёд накард, азёд накард, як рӯз як разборш кардам. Баъд азёд карда, баъд гуфтем, ака, мо ҳами Рамазонда ягон салавот бихона ё ки ягон нашид бихона, ки хай ҳам байда медониста. Баъд рафтем, ҳамира записш кардем, ака, дар ин ҳами зелёный фони пиштгимон съёмкаш кардем. Дар вақти субҳгоҳон бӯи Муҳаммад омад, андар сабоҳи мардум бӯи Муҳаммад омад. Карантин да харадан зелёный фон аз истифода мебарӣ. Вах, иам айдоди худой, мо ҷепсш кардем, ака, хати светош. Чӣ навигарӣ ту дар ҳарда, чӣ навигариё? Навигариё дорӣ ту мо? Навигариё ҳамҷа ҳам байт тайёр кардастем, оле байт запис мекунем, бо дар карантин дар зелёный фон бо ягон клипчаи дига мекунем. Баъд он аво треки «Дунёи ку» мондум. Дуета. О, амура чӣ хеле съёмка кунем, чӣ кор кунем амура? Қайт мара Телеграм чизома дори, парто ша бор ма вай айхидш айхид кунам ша муки ша гуфтия ки ҳаму да зал мекунем, да Суруш Медиа, да зали фони калон да онҷа съёмкаш мекунем да. Мешава, ка, мешава. Как раз ҳами хидш ҳами тема ҳами дунёи рафтестай ку. О, темача оли роид мекунам, я борига гӯш кӯ, да она компютерро роиш кардам, ба фикр. Не, тима да рои кардам. Масалаи чи ман дар хона шудам, дига ами бисёр мухлисо бисёр менависанд, ки акай Мансур барон куҷо шуд, Абдурозиқ шуд, дар бораи ҳама мепурсам. Афтум, чикор кунам, акай Мансур як ки бо ӯ суҳбат бо бинем, як качом афтум, хашид афтум, ба ҳами программара ки кардем, баъже гидем, шумо дуюм меҳмоне дар барнома. Гуфтия, ки як авора ду касен, ду меҳмон. Бовар кун, ман шумо мехостум, ки зинда боше. Баронҷон, клипе ки охирон клипа ки карагӣ бидем, ман дар клип съёмка шудагӣ будем ку, ҳамун клип чӣ туда оварда? Хе, ай ҳами гапҳои чапҳои бисёри кӯчагӣ, гапҳои бисёр задагӣ чӣ фоида довард? Тонист ҳамун клип кати фаҳмонда? Ма ҳамун қаша фаҳмидум, ки чем ҳаму як видеообращение мекардам, дар таш фисқу фасод мешида, лайки кам мегирифта, дислайк мегирифт видеообращение. Ҳам як клипи чёткий кардем, даже урусҳоро қабулш карданд, даже ҳаматарафа шида, ҳам нағз қабул карданда. Одамои мефаҳмидагӣ уже фаҳмиданда. Агар видеообращение мекардем, намефаҳмидагиҳо мефаҳмиданд. Не ки мо дар кора ки ҳами одамои мефаҳмидагӣ, одамои ба ақл, ба имону, бигем, менталитетдор бифаҳмамон, бас. Маро тӯҳмати мардум кад ба чап, мегуфта котам тоқат бачам. Мо зидди якдигар ҳама гарчанд хобем дар таи як парчам. Бисёри баъд фикр мекунам, ки бояд бас кунам, лек ақидаи мардума бояд иваз кунам. Мара Баъд клипи ки вай кард, Абдурозиқ кард клипа, идеяша хитон кардем, съёмкаша хитон кард? О, айрӯи чӣ бигем, айрӯи нуқтаи назари профессионализм бигирем, ай ӯ байдаш ай 10 10 будан, яки клипаш ай 10 где-то я 6, барои ки хеле диди. Дар вақти карантин ин ай 20 20-та. Карантин уже 500 000 шудеста яка. Иншолло. Гуфти, ки бо рӯзои наздик хайр кардӣ, ман дидем, ки хайр кардӣ. Чӣ кардам, ака? Инами худат медонӣ, ки дигар видеошо намекунем, ҳичиам намекунем. Ами айтили худмон мерем. Мақсад, як хел занак, бисёр модарои муроҷиат мекунанд, ки дар Қараболо хованд, касал кӯдакошон, ака, ба бигем, нами памперс, нами каша ниёз доранд. Манбора мерем, мора мерем, мегем, бахто дами ру мебинам, мега: «Ака, барои ҳами кор борӣ?» Мегум: «О, боя яды ба я уна». Рӯз рафтам, кроссовки тақсим кардем ку. Наму кроссовки ҳам. О, кроссовкиро додем, бо қатиш як миқдор маблағ додем, ки гуфтем, ака, ягон тайёрӣ бинам. Нахаридем, гуфтем, хайм сум шабтем, бо чон медонам, ки мумкин хонашда картошкаву пиёз дора, руған надора, мумкин руған дора, картошкаву пиёз надора. Барои ҳамқа як 12 пар кроссовки доштем, ака, додемшон. Дар бозори деҳқон аробакашо ба музай нами зимистона чӣ кесабдан ва ҳам кроссовкиро як бародар, худат мешиносиш, хушрӯ, фед додагмо. Ҳамсоят. О, ака, ҳамура гирифтем. Хай, бо хел бахту, ака, ами бози 100 сум, 200 сум дар назари худмон ӯ қасум наметавоне, ки дар як хел одам метиш, бахту қасам мебиниш, мегӯӣ, ки бо дошта бошум, бо биёром битам. Гарчанде ки и қадар воқеҳо шид, мотиватсиямона и қадар киштан, ака, нигоҳ накарда ба ҳамаи ами ҳамаи одамизодо як хел набудайда, ҳар одам ҳар хел будай. Ранги меган 99 ба 1, ай ку 99 кас одами хуба, як кас одами ганда, яка. Як кас одами хуб метона, як одами хуб метона 99 каса соз куна, не ки 99 кас як каса соз кардан натонистеста. Ҳама сада, иншолло. Иншолло, ҳама хуб мешавад. Дар ҳамин карантино ягон суруди набо мекунем, мардумро пешниҳод мекунем, барое ки айто охиронам баъди суруд ягон чи нав набуромад, я як моҳ шуд, зиёд же. Як чиай имрӯз ба фикрам занг зада будам, пага съёмка мерем Сурушака. Ҳасан як трекай, як куплетча ман хондагиам. Асан треки Ҳасанай ва клипш қати рӯзои наздик дар канали Авлод Медиа мебуроя. Ва кадом байит мебуроя? Дунё. Дунё бо чӣ? Бо клипи клипи оҳиста биё мебуроя, бо яке дигар чи ай устод Лоиқ Шералӣ. Як суруди дигар, як байди Лоиқ Шералиро мехонам. Дар як наворо дидам дар сторисит, Абдурозиқ съёмка кард, гуфт ки маска якҷо ёфтагӣ. Чанд? И қадар рӯз маска надоштӣ, маскаи чани руд намеёфтӣ, якҷо ёфтӣ? Худам сохтамаш. Ба чӣ? Ай носки. Якҷо ёд гирифтӣ? Ай Инстаграм як занакак месозам. Не, маска носки сохтам. Бо носки ҳар кас намеша, бояд носки размери худ боша. Носкиро якҷо гирифтӣ, фаҳмидӣ ки чӣ хел маска кардан дар кора? Ама Инстаграм кофта тамошо кардастам, видео PUBG бисёр тамошо кардастам. Яке дидам ки аз занак даст я носки хесе, гуфтам чай мондамаш ки як занакак мекунам месоза носки. Ай носки маска размери худат наёфтӣ? Не. Чӣ ба? Маска размери худаш гӯё ма костюми отама пӯшидастам фитади. Э, намеша маска маска най қадар шава гирам. Э, намеша маска заказ кунем ша. Хай накай Мансур Абдурозиқ да маска. Шуд мада. Я тане як кака панҷ шаш ки бо ҳар даф заказаш накунем. Меде чикор ки мада Баронҷон, ягу метр ката, яку метр. Инам қабиниша аймҷа. Ака, он рӯз чӣ қати қача гуфтан чен ки барои нав формои ҳамун сафед барои ҳам клип ба ҷадвал чен кардем қача. Айдаша, айдаша барон, ина маънае ку, ина ми маъна, ай маъна боло анамҷа инамҷа биниш кати, о инамҷа биниш кати, ина пара руш. Се чилика ака. Ай ти се чилика? Ҳол ман мегум, шола мегум. Се чилика. Ҳол ман насиб бошам мегум ша, медузам ша, баъд баъд амҷа ателе мере мегирен ша. Чӣ навигарио мардум барои мухлисо, барои ки мардуми ғариб ки дар шаҳри ози худто медонад дар хеле вазбиния, дар хеле чия, чӣ гуфтаниё дорем? Гуфтанием ки мардум баъзе акамаи мардум не, як хеле одамои пайдо шидагиянд ки мегӯянд блогеро суми мардума хӯрден, суми нахӯрден, кор мумкин, кор мумкин. Агар не блогеро, ина лично шумо агар ягон кас видео кунем, бигӯем мардум дастгирӣ кунен, барои дастгирӣ ягон бародари дигар мегӯем, барои худмон намегӯем ку ака. Бале, бале. Дуруст. Бале, барои худмон мегӯем, мақсад барои ягон кас дигар намегӯем, намегӯем ки салом алейкум бародаро, моро сум бигзаронем барои худмона. Ман амира чанд видеоро тамошо кардам, даже аккурат кардан, хай яки моҳи Рамазон да аккурат кисам, маълуман ки ами сета чорта видео дидам, гуфтам хай охи ина мо обращение кардагием, нагуфтагием ки мо дастум роҳӣ кунем, мо гуфтагием ки барои дастгирии фалон одам ё барои фалон камбағала дастгирӣ кардан гуфтагием. Патихон ку ака як мода мо худат медонӣ ки стандартна 4-5 видео мебурем ака. Стандартна. Ҳар да як савол. Сар ами сар то бегоня дар хона хати берун мебурои, барома камтар сторис меги берун мебурои. Абдурозиқ чикор мекунӣ ту рӯзи дароз дар хона? Рост. Хоб. Даруға нагу хоб мекунӣ. Намозума мехонам. Э, дару ранг нами лицимеро гав назан бачам. Мехезам намозума мехонам ҳангоми тора. Рост шаб гу чикор мехези телефон та мегирӣ, то бегара PUBG бозӣ мекунӣ, даруға нагу. Фаромӯш мекунӣ соат 1-2 мешава, мегӯм хе хуфтан та бихон, баъд мехези хуфтан. Ранги, ранги бисёри одамо моназам хеле мара барои чӣ баъзе одамо шу мебинанд ки ман ака дурӯғ намегӯм, мехезам аз хоби ноз хеста ба ин кор машғул мешавам. Ай хоб мехезам, телефонам мегирам, як соат мекунам дар ҷога, баъд ҳамин гапҳоро бигӯ. Чӣ ба ина нагуфтӣ? Ака ман гуфтамаш наомега. Телефон мекова, телефон намегира. Якум ай хоб мехези, отата занг мезани, ҳамаро бедор мекунӣ, то гов гӯспандтон мепурсӣ саломатиша. Абдурозиқ, сар чӣ метата барон хӯрданӣ? Не, мана гӯх, ман ҳар чӣ нагу, ман худ имина чӣ метата? Ака, Саска канат ман саскаро нағз мебинам. Якум омада буд, саскаи молочный 25 грамма мехӯрд, канадскиш меовардем, намехӯрд. Оз наворот шуда? Оз канадский мехӯрам. Чанд та мехӯри як хӯрдан, давачам? Аввал вақте ки ҳоли Рамазон набуд, пеш якум омадаги да якум омадим, ба якта мехӯрам, гашта дута хӯрдам, сета хӯрдам, чорта хӯрдам, панҷта хӯрдам, шашта, ҳашта хӯрда има да ёд дорам. Ба гашта ба номи Худо, ака, ман ҳашта хӯрда наметонам. Э, ман чорта зиёд хӯрда наметонам. Ба аввал вақтишда омад фарбештам. Ира ака гардан надора. Рамазон охи хароб шудам, ба зур дута мехӯрам. Зида. Авқодое ки тайёр мекунам? Ой, на. Юсуфҷон, зинда боша, Юсуф бачаи зура. Ана повар дорем. Хайр, Худованд поваротон бақувват боша. Ифтор биёд. Ҳамин нашод, озе ки шумо ҳар рӯз дар хонаед, чӣ кор мекунед? Ту мебурои, ин кори кухча авқотша мехӯра, бозӣ мекуна. Даромади асосан оз куҷо шуд? Даромад, даромад, даромад. Даромад, акаош, фақат баромад худ медонӣ. Даромад. Шаҳрдома надорем, мақсад ягон чӣ қадри шаҳрдома надорем. Чизи кадестем, ам чиз, чизи монетизация яка. Иншолло. Амураш дард мекунем, ам бишава мешава, нашава намешава. 5-6 ҳазори монетизация, 5-6 ҳазори монетизация мон мешава, мехӯрем шака. Гарнетҳои мо мебара. Хайр, гуфти ки Баронҷон, аз души гап задем, братан Абдурозиқҷон. Ман шумо дар чия барои мардуми ғариб чӣ гуфтаниҳо доред, на гап занену ба хайрхуш кунем каттон. Шуморам гуфта ки дар чанд ҷо гуфтагием ҳами гапҳоро. Ҳастанд бародарои дар Тоҷикистон, ки аҳволшон ай мардуми ғариб да бадай. Ҳастанд бародарое, ки дар ғарибиян, аҳволшон ай мардуми Тоҷикистон да бадай. Мақсад, ҳамун Россияам ранги Тоҷикистон шуда гаёзи, ҳам табақаи одамои дорумдаш ҳастанд, ҳам табақаи одамои нодорш. Ва ма чӣ гуфтаниям, инам ранги ма намегум, ранги маворӣ баъзе бародарои қатиб бошанд, бародарои ранги бародарое бошанд, ки я фатир дорад дар хонаш, хонаи ҳамсоя дар ҳеҷ чи нестам, фатирша ду тақсим куна, ними желудкаша бихӯра, ними дигаша ура бита. Иншолло, ки ай ситуатсион мебуроем. Ин зиндагӣ чархофалак, ака. Мегам, ба ҳоли нодоро бояд нахандем, ёрдамшон кунем, барои ки намедонем, ки пага чӣ мешавад. Агар ҳозир ягон чи, ягон каса ягон чи додем, пага Худованд чанд метавон. Ҳозир агар ягон каса надодем, ба ҳоли гишна, ба бигем, гишна, ба қадри гишнагӣ нарасидем, як гишнаро бигем дастгирӣ накардем, пага гишна монем, ҳеҷ кас дастгирӣ намекунад. Худованд нигаҳбоншон боша, сабр кунанд, сабур бошанд, барои ки мегӯянд, ҳосили сабр тилло, ака. Абдурозоқҷон, ту чӣ гуфтанӣ барои мардуми ғариб, барои мардуми тоҷик? Ма барои бачакҳои ғариб ба мардумои тоҷик гуфтанием, ки Худо бигӯянд, дуо кунанд, намоз бихонанд, дуо кунанд, Худо байшон метиҳад, қуввашон метиҳад, Худои таоло бо мушкилашонро осон мекунад. Гап нест, гап нест. Баронҷон, Абдурозиқ, ҳазор раҳмат, ки вақт видилат кардед. На соата хусам якним шуд. Боз як мегирен, даст рӯактона мешӯен, рӯзатона мегирен, бомдодактона мехонену хом мерен. Шумо да ҳазор раҳмат. Мардуми ғариб, ҳами корҳое ки мо оз кардастам, барои шумо кардем, ки шумо дар оҷо бошед, зиқ набошед. Мо дар ҳоли карантинем. Карантина не ки ҳол дар Тоҷикистон объявить карда неста, карантина не ки ҳар кас ба хча карантина нигоҳ дорад. Ба хотири хонагиҳоам. Бале, барои ҳам ҳазор раҳмат шумо да, ки шумо ҳастем, ки шумо даже лайка мемонед. Ҳазор раҳмат барои Барон, ҳазор раҳмат барои Абдурозиқ, ки ҳар видео мебуранд, ки шуморо зиқшаӣ намемонанд. Ба шумо сабр, сабр, сабр илтимос, бо сабр бошед. Иншолло, ҳамаш соз мешавад. Бо вақти пеш борӣ дар пеши модару падаротон, дар пеши фарзандотон хандаву чашида, дар як дарсахон шита, нон хӯрда, ба як кафи даф дуо карда. Худо шуморо нигаҳбон. Баронҷон, Аллоҳ нигаҳбонтон, брат. Ташкилоти хайриявӣ «Дасти меҳрубонӣ», хазина барои маъюбон ва бепаноҳон. Ҳамватанони азиз, биёед дар ин рӯзҳои вазнин дастгири ҳамдигар бошем ва иқдоми пешгирифтаи моро дастгирӣ мекунем. Касоне ки дар дохили Тоҷикистон ҳастанд, метавонанд ба рақамҳои Вавилон ва Мегафон дар банкоматҳо маблағи хайри худро гузаронанд. Шахсоне ки берун аз марзи Тоҷикистон ҳастанд, метавонанд ба рақамҳои корти Сбербонк маблағи хайрияи худро гузаронанд. Некӣ бимонад ҷовидон.